Салом, бинандагони азиз. Ин барномаи хабариву таҳлилии Ахбори Озодӣ аст ва мо бо ҳамкоронамон шуморо ба ҳодисаҳои муҳими Тоҷикистону ҷаҳон шинос мекунем. Нахуст таваҷҷӯҳ кунед ба мавзӯъҳои асосии барномаи имрӯз. Таби баланд, дарди мушаку буғумҳо ва сулфаи хушк нишонаҳои ковид аст ё зукоми мавсимӣ. Вазорати тандурустӣ сару садоҳо дар бораи хуруҷи коронавирусро рад кард ва тавсия дод. Нафароне ки бемор ҳастанд, то муддати муайян бояд табобати худро таҳти назорати духтурони ҷои истиқомат бигиранд. Достони муҳоҷире, ки аз ошёнаи сеюм афтиду маъюб шуд. Илҳом, ки бо ҷоғи шикаста аробакашӣ мекунад, мегӯяд, муҳоҷират ба нафъаш набуд. Рафтем, маъюб шудем, маҷбур шудем, дига ҳамун Русиям намефаромон бурем. Ва боз як даъво бар сари хона. Як сокини Хуҷанд шикоят дорад, ки манзили зисташро ба зани як додситон додаанд. Гуфт, ки ман прокурор ру, ман хе хонаи харидагию ман ба мо хонаи документиша номи занам бигузаронда тиед гуфта. Афзоиши гирифторӣ ба бемории монанд ба ковид-19 ва сару садоҳо дар бораи хуруҷи коронавирус рӯзҳои ахир дар Тоҷикистон сабаби нигаронии сокинон шудааст. Бархе барои эҳтиёт ниқоб мепӯшанд. Ин ташвишҳо ҳам Вазорати тандурустиро водор кард вокуниш диҳад. Таби баланд, дарди мушаку буғум ва сулфаи хушк нишонаҳои ковид аст ё зукоми мавсимӣ. Барот Юсуфӣ ва Сарвинози Рӯҳулло дар ин бора бо мутахассисон ва сокинон суҳбат карданд. Вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии Тоҷикистон хабарҳо, шубҳаву гумонҳо дар мавриди хуруҷи дубораи ковид-19 дар кишварро рад кард. Чанд рӯзи ахир аз тариқи паёмрасонҳо, аз ҷумла WhatsApp, Viber ва Telegram, ба сокинон аз номи Вазорати тандурустӣ маълумоте фиристода мешавад, ки гӯё дар кишвар навъи нави коронавирус ковид омикрон XBB дар гардиш аст. Муайян кардем, ки аз нимаи дуюми моҳи ноябр вируси зукоми намуди AH3N2 дар байни аҳолии кишвар гардиш карда истодааст. Ба гуфтаи ин масъули Вазорати тандурустӣ, нишонаҳои зукоми хуруҷкарда таби баланд, дарди мушакҳо ва буғумҳо, сулфаи хушк ва тар мебошад. Хакун чӣ хегум, тасб мекунанд, ҳама ҷошон дард мекунад, сарашон дард мекунад, ҳаминда ҳаракат нест. Дар хиёбонҳо бархе афродеро ҳам мешавад мушоҳида кард, ки бо ниқоб мегарданд. Ҳарчанд аксари онҳо бемор нестанд, вале мегӯянд, барои эҳтиёт ниқоб пӯшидаанд. Хай, ҳазор гапай. Ман мусафедам, я ахсам мезанам, 80-даем. Баъд одамои ёш хафа мешаванд. Барои ҳамин худта нигоҳ кунанд дар кор. Ҳар кас саломатии худша бояд худаш нигоҳ кунад. Чӣ, ҳар рӯз мепошем, ки касал нашавам, ҳамин хуне ки нашава гуфта, ҳам хеле мепошем. Табибон тавсия медиҳанд, ки барои мушкил пеш наомадан дар саломатӣ аз худтабобаткунӣ худдорӣ кунанд ва худро то ҳадди имкон эҳтиёт намоянд. Албатта, нафароне ки бемор ҳастанд, то муддати муайян бояд табобати худро таҳти назорати духтурони ҷои истиқомат бигиранд, аз худтабобаткунӣ даст кашанд пеш аз ҳама ва албатта ҳам маҳсулоти ғизоӣ, ки мисол қувватнокиаш баланд аст, истеъмол намоянд ва ҳамчун дар ҳавои тоза бигарданд. Хонаҳои худро, медонем, ки фасли зимистон аст, мо бояд гарм нигоҳ дошта бошем, аммо гардиши ҳаво дар ин маврид зарурат дорад. Тибқи омори Вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии Тоҷикистон, ҳамасола дар кишвар 120-130 ҳазор сокинон ба бемориҳои роҳҳои нафас гирифтор мешаванд. Масъулони ин вазорат мегӯянд, бори охир бемории ковид-19 дар Тоҷикистон моҳи феврали соли 2022 сабт шудааст. Соли гузаштаи 2022 дар моҳи декабр низ бемории шадиди роҳи нафас хуруҷ карда буд, ки вазорат онро хуруҷи зуком шарҳ дода буд. Барномаро идома медиҳем. 18 декабр рӯзи ҷаҳонии муҳоҷирон аст. Ҳар сол садҳо ҳазор кас аз Тоҷикистон ба Русия ва кишварҳои дигар мераванд, то барои рӯзгор, таҳсил ва хариди манзилу ҳалли чандин мушкили дигари зиндагии худ пул ба даст биёранд. Муҳоҷират зиндагии бархеро албатта ба сӯи беҳтар тағйир медиҳад, аммо ҳолатҳое ҳам кам нест, ки баъди чандин сол кори сахту сангин онҳо бо тани ранҷуру маъюб ба назди хонаводаҳои худ бармегарданд. Бо зиндагии яке аз ин муҳоҷирон дар гузориши Маҳмудҷон Раҳматзода шинос мешавем. Илҳом Гулбеков дар ин хонаи гилӣ ҳамроҳи ду бародараш зиндагӣ мекунад. Ӯ чанд бор саъй кардааст, то зиндагии мустақилеро созмондиҳӣ кунад ва аз ин хона раҳо шавад. Бо ин умед ӯ соли 2019 ҳамроҳи бародарзодааш озими Русия шуд. Бо сабаби бемории ҳамагири COVID-19 Илҳом дар Русия 3 моҳ бекор монд. Пас аз он дар сохтумоне кор пайдо кард, вале дар сохтумон аз ошёнаи сеюм афтид ва ҷоғашро шикаст. Маҷбур шуд бо манаҳи шикаста ба Тоҷикистон баргардад. Илҳом дигар қасди сафар ба Русияро надорад. Дига рафтем, маъюб шудем, маҷбур шудем, дига ҳамун Русиям намефаромон бирем. Илҳом 40 сол дорад ва падари чаҳор фарзанд аст. Фарзанди бузургаш дар синфи ду мехонад, хурдиаш 2 сола аст. Ҳоло барои нигоҳбини фарзандон роҳи аробакаширо пеша кардааст. Аммо Илҳом наметавонад ҳар рӯз ба бозор биравад. Гоҳе ӯ бо дарди ҷоғ дар хона мемонад. Дард мекунам, дард мекунам, корам рафтам наметавонам. Ба дандоно дард мекунам, ҷоғам дард мекунам. Масалан, хӯрда содам, гишнагиам мекашам, бохӯ хӯрда содам натонам, хӯрда хӯрда натонам, чӣ хела. Ӯ ҳама чизи сахтро пеш аз хӯрдан нарм мекунад. Акнун аробаашро мегирад ва ба бозори деҳқони Кӯлоб равона мешавад. Агар бахташ баландӣ кард, он рӯз кор мекунад, агар не, ба манзилаш ба дасти холӣ бармегардад. Ҳам 40 сум, 50 сум тахминан кор мекунем. Чи намешавам зиндагӣ. Гудак гудакдор, одам гудакдор, 50 суман, 40 суман чиам намешавад. Илҳом, ки ҳоло маъюби гурӯҳи сеюм аст, нафақаи ночизе мегирад. Илҳом ба ҳама тавсия медиҳад, ки ба муҳоҷират нараванд. Ӯ мехоҳад, ки мақомот теъдоди корхонаҳоро дар кишвар афзоиш диҳад. Мақсад коргари бисёр шуд, авдо мақсад ба сари ба хоҳишшон мақсад кор кунад, рисобришона биёманд дар ватани худмо, ба муҳоҷират дигар нараванд, хасам тоҷик соф нараванд. Илҳом чанд бор барои ҷарроҳии ҷоғаш кӯшиш кардааст. Ӯ мегӯяд, рӯзи афтидану маъюб кардани ҷоғашро дар Русия фаромӯш нахоҳад кард. Маҳмудҷон Раҳматзода, Озодӣ, Кӯлоб. Солҳои ахир бо душвор шудани вазъи муҳоҷирон дар Русия, ҳазорҳо зодаи Осиёи Марказӣ, аз ҷумла Тоҷикистон, дар ҷустуҷӯи зиндагии беҳтар ба воситаи Мексика роҳи Амрикоро пеш гирифтаанд. На роҳи пурмашаққат ва на қонунҳои наву сахтгирона онҳоро аз ин сафар боз намедорад. Бархе ҳатто бо кӯдакони худ ба сафари хатарбор мебароянд. Дар ин роҳ онҳо чӣ рӯзҳоеро пушти сар мекунанд? Хабарнигорони Радиои Озодӣ дар роҳ ба Амрико чанд нафареро ҳамроҳӣ ва сарнавишти онҳоро дар як филм тасвир кардаанд. Марзи байни Мексика ва Иёлоти Муттаҳида охирин монеа дар роҳи афроде, ки орзуи зиндагӣ дар Амрико онҳоро ба ин ҷо оварда. Солҳои ахир теъдоди афзояндаи онҳо аз Осиёи Марказӣ омаданд. Аз роҳҳои печида ва хатарнок ин ҷо ки мерасанд, аксарият хаста мешаванд ва идомаи роҳашон душвор аст. Chiqyapman, yordam beringlar, yordam beringlar, iltimos. 2,5 oydan beri ko'chadaman. O'zim emas, bolalarimning kelajagi uchun chiqdim. Bolalar sog'inchi, ota onani sog'inchi. Денег нету, я не знаю, что мне делать. Я уже вот тут каждый день стою и пытаюсь проходить. Меня не пропускают. Ин ҷо ҳама гир монданд. Ҳеҷ кас раводиди Амрико надорад, аммо ҳама як ҳадаф доранд: гузаштан аз марзу дархости паноҳандагӣ. Марзи Амрико бо Мексика 3145 километр аст ва аз серодамтарин марзҳо дар ҷаҳон маҳсуб мешавад. Солона беш аз 350 миллион нафар аз он мегузаранд. Тахмин зада мешавад, ки ҳудуди ним миллион нафар аз ин марз қочоқӣ мегузаранд. Бар асоси омори расмӣ, соли 2022 дасти кам 853 нафар ҳангоми гузаштан аз ин марз ҷон бохтаанд. Incrementally, we have seen a bigger number of people from Central Asia. Obviously, after the Russia invasion to Ukraine, we saw a lot of people from the former Soviet republics also coming through this area because they now found this path. Таҳқиқе, ки бахши узбекии Радиои Озодӣ анҷом дод, нишон медиҳад, ки мардуми Осиёи Марказӣ истифода аз роҳи тариқи Мексикаро 5 сол пеш шурӯъ карданд. Дар аввал теъдоди мусофирон кам буд, аммо ба зудӣ афзоиш ёфт. Акнун даҳҳо канали телеграмӣ барои баррасии беҳтарин роҳҳои сафар вуҷуд дорад. Афроде ҳастанд, ки дар ин каналҳо менависанд, аз ин тариқ ба Амрико сафар карданд ва акнун дар он ҷо даромади хубе мегиранд. Бисёре аз ин матолибро зоҳиран гурӯҳҳои қочоқчӣ менависанд ва мардум ҳам зоҳиран бовар мекунанд. Бинандаи азиз, шакли муфассали ин филми 22 дақиқаӣ дар сомонаи Озодӣ ва саҳфаҳои мо дар шабакаҳои иҷтимоӣ, аз ҷумла ҳамин Озодӣ видео, пешниҳоди шумо шудааст. Тамошо кунед ва назари худро бинависед. Як сокини шаҳри Хуҷанд, ки мегӯяд хонаашро аз даст додааст, ҳалномаи додгоҳро ғайриқонунӣ медонад. Вай аз додгоҳ домангир аст, ки бо ёрии шавҳари собиқаш манзили сабтшуда ба номи ӯро ба ҳамсари як корманди додситонӣ додааст. Шавҳари собиқи зан ин даъворо беасос медонад. Фарзон Муҳаммадӣ дар бораи яке аз ин ҷанҷолҳо гузориш таҳия кардааст. Муяссар Тоирова ва 4 фарзандаш чанд моҳи охир ҳуҷҷатҳои хонаеро баррасӣ мекунанд, ки ҳамакнун тақрибан аз даст додаанд. Модари хонавода ба ғайр аз ин хонае, ки ҳоло зиндагӣ мекунанд, дар гӯшаи дигари шаҳри Хуҷанд ба номаш як хонаи дигар дорад, аммо ҳоло ба он даромада наметавонад. Якум бор занг зад, гуфт, ки ман прокурор ру, ман хе хонаи харидагию ман ба хонаи документиша номи занам ба гузаронда тиед гуфта. Баъд ман гуфтам, ки чӣ вай хонаи, гуфтам, номатон ба ман гузаронда метиҳам, гуфтам. Ман вай хона ҳеҷ ҷо нафурӯхтиям. Муяссар Тоирова ва шавҳари собиқаш Зоир Тоиров мегӯянд, онҳо хонаи баҳсиро соли 2004 харидаанд ва дар ин бора санад доранд. 2 сол баъд ба гуфтаи Зоир Тоиров ба нияти фурӯхтани хона аз Азизмурод Сабурӣ маблағ гирифтаасту ба ҷои шартномаи хариду фурӯш ваколатномаи соҳибии хонаро додааст. 2006 ман фурӯхтам, деминама генеральный доверенность додим. 3 сол ба одам прокурор номаш ба хона када гифтанаш дакор буд. 3 сол ба хона номаш ба када нагифт. Вале Муяссар Тоирова мегӯяд, ӯ аз ягон хариду фурӯш огоҳӣ надошт ва ҳеҷ гуна ваколатномаеро ҳам имзо накардааст. Дар ҳамин ҳол, тибқи санадҳо, ба гуфтаи зан, ҳанӯз ҳам хона расман ба номаш қайд шудааст. Муроҷиат кардам, ҳама маълумотномаи бирода доданд, яъне ки ҳолам хона номи ман ба истодааст, ҳеҷ ягон хариду фурӯш шудагиш не. Дар ҳамин ҳол, моҳи гузашта бо даъвои Азизмурод Сабурӣ додгоҳи шаҳри Хуҷанд ин баҳсро ба фоидаи харидор, яъне Сулҳия Шоева, ҳал кард. Шоева ҳамсари Азизмурод Сабурӣ аст. Ҳангоми таҳияи гузориш ба хонаи баҳсӣ рафтем, вале касе ба зангҳои мо посух надод. Азизмурод Сабурӣ ҳам нахост, ки дар ин бора бо хабарнигори Радиои Озодӣ суҳбат кунад, аммо гуфт, ки ҳалнома дар дасти даъвогар ҳаст ва ба ҳама саволҳо он ҷо метавонем посух гирем. Ҳамакнун Муяссар Тоирова мехоҳад аз ҳалномаи додгоҳ ба зинаҳои болоӣ шикоят барад. Вай мегӯяд, дар муҳоҷирати корӣ пойҳояш бемор шуданд ва ба ин хона ниёз дорад. Маълум нест, ки даъвои ин зан то куҷо натиҷа медиҳад. Вай ба ҳуҷҷатҳояш такя мекунад ва умедвор аст, додгоҳ ҳалномаро бекор хоҳад кард. Даъво бар сари хона дар Тоҷикистон зиёд аст ва як баҳси дигар ба онҳо зам шуд. Бинандаи азиз, бо ҳамин матлаб барномаи имрӯзи Ахбори Озодиро хулоса мекунем. Ташаккур, ки ин 15 дақиқа бо мо будед. Хабарҳои аз ин бештарро метавонед дар вебсайтамон ozodi.org дастрас намоед. Ҳамчунин саҳфаҳои Радиои Озодӣ дар Фейсбуку Инстаграм, Тикток ва Одноклассники дар хидмати шумост. Агар хабар ва ё аксу наворе доред, ки барои дигарон ҳам ҷолиб хоҳад буд, бароямон фиристед. То мулоқот дар барномаҳои оянда, Худо нигаҳдори шумо.